салом алайкум дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд. Дар ин навори навбатӣ мо ҳами душавоя кафелша мезанем. Шумо то охири навора тамошо кунед, ҳатман поделитсия ва подписатсия бикунед дар канал, штобе ки дастгирии шумо боша. Мо наворора тез мепартоем, шумо барои худтона зараям бошад. Ягон чи бомӯзен девор шикатур кардаги падмаяк рости чотка, ба ӯ хотире ки рости чотка кардагиай экономични расходи клеқати мезанем. Шумо нигоҳ кунем ва ами кафели шумо дидистен 30/50 направляющие ки мо задагим айпол 31 сантиметр бланд адметка мондем, вадиной задем, направляющира кирпит кардем. И CI мо 31 мондем, кафел бараш CI мо 31 мондем, ба хотире ки пол агар ягон ҷош дошта боша ғам натан. Аввал дуюм рада мезанем, баъд якум рада шумо навора тамошо кунед бо диққат. Ва шумо чӣ хеле ки дидистен 1.5 душавои байни мо инак дуюм рад сар мекунем. Дивор падмаяк шикатур кардагия як бор мо клеқати силиқка як бор шпаклёвка оро мешакем, баъдан клеера дар кафел мезанем, ба гребёнка мекашем, баъдан уронш мекунем. И экономични роҳи клей плиташни мақсад расходша ки девор рост боша, мақсад ки клей кам мерава. ям мақсад яке ай вариантояш ки экономични мешава, зараям ки боша, клей кам мерава. Якум рада дуюм рада ки зем буд ким направляющиёра мекунем, баъдан ради таҳгира мезанем. шумо чӣ хел дидистен таҳ ки рост нест, баҳамқа якум рада не дуюм рад сар кардему, на якум ради ки дар таҳ задагиай мо тавошонда ҳарчи сиқидаги рост кардагим. Баъд фартукша задагим. Мақсади я новинка кафел буд ки мо дар ҳами душавои задемаш болош дига полни аями ради ки поён задагиай ҳама хел мешава. Шумо метавонед ки ҳами хел мақсад бизанен бирен. И кафели сафед ям варианти хубае, ба хотире ки ҳамаи баниҳо фақат фортушка дорад, резаи калон надора. Аян ами намудиш пасоятат мекунем ки бизанен, ай ҳама беҳтаринаш ҳамия ки сафед мея. Иҷада задагӣ тамом кардагим, фақат затиркаш мондагиай. Ва ин номрое ки дар болои экран мебинед дӯстони азиз, номрои WhatsApp барои закаса қабул кардан. Мақсад усто фақат бинависен ё ин ки галасовой кунен ва саволора дар комментария бинависен, дар WhatsApp не бародарои азиз. баъд бисёр занг мезанен, мақсад занг назанен, бинависен, мо ответша ки роитон кардем, мегӯем ки кай занг бизанен, мо суҳбат мекунем. Ба хотири кор дар корем, мо бардошта наметавонем телефони шуморо. Бо мегӯм дар ҳамаи наворо ки занг назанед, фақат бинависен ё ин галасовӣ кунен, ответша мегирем. чӣ хеле ки шумо диден, мақсад яке ай кафелӣ ҳаста ки беҳтаринай полишда камтар тиёмни тарша мо гирифтем задем, ба хотире ки рисункае ки пластик дора дар паталок ҳамуда мувофиқат мекунава. ба ҳамон хотир мо ҳамура ҳами свет гирифтем. хай пола падбор мекунем, пол палубомо тиёмни мея, ба ҳамон хотир шумо ҳаракат кунем. паталоки мо ба полмон камтарак мувофиқат мекунад, ба ҳамон хотир мо ҳамин намудша вибр кардем. паталокам сафед хирка, ина чӣ хеле ки дар наворуқа хуб наметавад, аммо қатъи ҳами кафело гуфтагия чотки дизайнериш гарани ғаллагия. дӯстони азиз, шумо метавонед ки ина ҳамира скриншот кунен, ҳамин намуд бигирен, дар ҳами баняв душавоётон бизанен ки иам яке беҳтариношай барои рӯшани сафед омадани ҳамо дуруни душавой. дар душавои мо фақат семистител меояд, тамом, дига ягон чизи дига намеяд. ба ҳамон хотир наҷада уже семистителша мо полни задагим, затирка, патирка ҳама кардагиай, уголокои откоси трезаши дараш ҳамаш задагӣ. мақсад ки баня ҳози полни чиставои тайёрай. барои сабират кардани ҳамин бисёр навиштан дар WhatsApp имо як зиёдаи 6 навор комментария дам буда ки ҳамин семистителя тарзи сабират кунӣ. И ҳеҷ сабираткунӣ надорад дӯстони азиз. насиб боша наворои ояндада, худо хоста бошад наворои ояндада не заказ принимат ки кардем ё ин ки ҷамъ кардем ягон ҷон, ҳатман навор мекунем, пешниҳод шумо мекунем. ай сабабе ки ба ния якним ба як ҳафтодаи майда ки ҳастем, мо амира
чотки аввал то охира навор кардаш нашед. Ба ҳамон хотир ҳамин қадар мо тонистем ҳаракат кардем. Ҳамира пешниҳоди шумо кунем. Шумо фақат метавонед ки ҳамин намудша бигирен. Пас советат мекунем сами беҳтаринаш ҳамин намудша. боқӣ зиндаву сарбаланд бошед. Дастгирӣ кунен. Бо мо бошед.